қоидаи додани туби тиллоӣ дар даҳсолаҳои охир хело дигаргун шуд. Бозингари беҳтарини сол ҳамон ҳамлагереро мешуморанд ки дастааш соҳиби трофеиҳои бисёр шудааст. Аммо дар бораи Модрич алоҳида гап мезанем. Реал дар он вақт боз ғолиби Лигаи Чемпионҳо шуд. Хорватия бошад то финали ҷоми ҷаҳон рафт. Алука бошад дар ҳар ду ин турнирҳо нақши муҳимро иҷро мекард. Аммо ҳозир баъди ғолибияти Ливерпул дигаргунӣ боз зиёдтар шуд. Туби тиллоиро бояд Вирҷил ван Дейк гирад. Ҳозир сабабҳояшро ман ба шумо мегӯям. Сабаби якум: Ван Дейк лидери Ливерпул. Ливерпул соли гузашта дар финали Лигаи Чемпионҳо мағлуб шуд, вақте ки лидери худ Салаҳро аз даст дод ва ба ин Рамос ба ӯ ёрӣ расонд. Дар он вақт мерсайдҳо одамеро наёфтанд ки ҳамаи бозингаронро ба пеш барад ва даста хору хароб шуд. Вирҷил дар майдон буд, аммо дар он вақт ӯ дар даста атмосфераи лидериро надошт. Ҳозир бошад ӯ лидер аст ва ба хатогӣ рух намедиҳад ва ҳамин дар ба даста бовариро меорад. Ван Дейк дар муддати кӯтоҳ тавонист ҳамон бозингаре шавад ки чандин сол ба Ливерпул намерасид, деволе ки дар гирдаш ҳимоя сохта шудааст. бо минатдории ӯ дар ҳамла дигар фикрам намекунанд ки бояд 4 гол зананд, аз сабабе ки рақиб 3 гол задааст. Бале, мумкин аст бояд биёрем бозии полуфиналро бар зидди Барселона, аммо ин хел ҳолатҳо кам рух медиҳад. Сабаби дуюм: пешравӣ дар ҳимоя. Юрген Клоп чанд сол дастае сохт ки бо муваффақият прессинговать мекунанд, рақибро дамгир карда ва дар ҷои сустии ӯ боз мекунанд. Якдигарфаҳмии Мане ва баромадани Сала дар ҳамла ба мисли триое ки дар вақташ ҳамаро шикаст медод, Месси, Суарес, Неймар монанданд. Аммо фарқияти Ливерпули ҳозира аз пешина дар он аст ки онҳо дигар ба хафо назар намекунанд. Дар он ҷо Ван Дейк ва дигар ҳимоятгарони беҳтаринанд ки дарвозаро қулф кардаанд. дӯстон, мехоҳам хотиррасон кунам ки ин видео бо ёрии AdinXBet софта шудааст. Коэффициентҳои баланд бонусҳои гуногунро шумо танҳо аз ин ҷо меёбед. Махсусан барои подписчикони канали Фут бародарон, AdinXBet бо промокоди TOUCHFOOT барои одамони нав то 6000 рубл бонус пешниҳод мекунад дар якум депозитӣ кардагиатон. Дар ссилкаи комментария будагӣ даромада бо AdinXBet ғолиб бароед. Сабаби сеюм: Ван Дейк аз ҳама бисёр арзандаи туби тиллоӣ аст. бале, ҳама ин суханҳо дар бораи арзанданок будани бозингар аст. Дар сезони 2005-2006 дастае набуд ки ҳамаро тору пор кунад, аммо туби тиллоиро ба қаҳрамони ҷаҳон доданд ки ҳимояш дар он вақт боқувват буд. Ван Дейк бошад беҳтарин сезон гузаронд. Ливерпул дар Премер Лигаи Англия беҳамто буд ва нагирифтани ҷои якум дар ин буд ки Манчестер Сити сезонро олӣ ба анҷом расонид. Ливерпул дар роҳи Лигаи Чемпионҳо зебо рафт ва дар полуфинал мӯъҷизаро нишон дод дар бозии ҷавобӣ бар зидди Барселона. Дар майдони Энфилд Ван Дейк на танҳо ҳимояро сахт қапид, балки ҳамаро ба ҳамла рӯй кард ва ӯ худ якчанд маротиба голҳои муҳимро задааст. ӯ ин корашро на танҳо дар Ливерпул нишон дод, балки дар тими Голландия, ки онҳо дар айни ҳол бозингарони номӣ надоранд, аммо ба ӯ ровини пештараи худ баргаштанд ва дар Лигаи Миллатҳо дар гурӯҳ ҷои якумро ишғол намуданд дар байни Германия ва Франсия. Сабаби чорум: на он қадар бозингарони ҳамла бозии хуб нишон доданд. дар вақтҳои пеш туби тиллоиро истораҳои ҳамла мегирифт, аммо дар ин сезон аз бозингарони ҳамла нест бозингаре ки сазовори туби тиллоӣ бошад, ба ғайр аз Месси. Лео хело сезони олӣ гузаронд, аммо Барселона танҳо соҳиби як трофей шуд, ҳамонам бо рақибоне ки сезони бад гузаронданд. Ван Дейк бошад Лигаи Чемпионҳоро гирифт, тими Голландияро ба ӯ ровини нав бардошт ва қаҳрамони Англия нашуд, аз сабабе ки Гвардиолаи философ хело дастаи олӣ сохт. Роналдо ба мисли Месси танҳо чемпионати Италияро гирифт. Мбаппе бошад дар Лига як беҳтарин шуд, аммо ПСЖ дар Лигаи Чемпионҳо хело барвақт фурӯ рафт. Салаҳ дар ҷоми ҷаҳон бозии бад нишон дод ва дар ин сезон ба мисли сезони пештараш бозии хуб нишон надод. Бале, Мане красавчик, но ӯ як худаш ҳамларо ба пеш набурд. Клоп барои атака хело позаштаи хубро сохт, ки онҳо ба ҳамлагарон ёрӣ мерасонанд. Ван Дейк дар баробари ин бозингарон беҳтар метофт ва истораи ин даста буд. Ба хотир мерасонем ки дар финали Лигаи Чемпионҳо Ван Дейк бозингари беҳтарин номида шуд. Сабаби панҷум: фоида ба пешравии футбол. соли гузашта ҳамаи ҷаҳон муҳимии бозингарро қоил шуд ки гол намезанад, вале фоидааш аз голзанҳо бисёртар аст. Албатта гап дар бораи Модрич рафта истодааст. акнун вақте омадааст ки қоил шавем ки на танҳо ҳамлагарон қисми муҳими даста ҳастанд, инчунин нимҳимоятгарон ва ҳимоятгарон дар даста нақши муҳимро иҷро мекунанд. мо бояд қоил шавем ки бе онҳо ҳамлагароне ки пачка гол мезананд ҳеҷанд. дӯстон, ба ҳамин видео тамом. оё шумо ба фикри ман розиен? дар комментария нависен ки дар ҳақиқатан арзандаи туби тиллоии соли 2019 аст ва аз ёд набарорен дар канал обуна шуданро ки аз хабарҳои муҳим ва шавқовари футбол хафо намонед. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, то боздид.